дуруд дӯстони азиз, ҳаводорони футбол, роғибони варзиш ва бинандагони телевизиони варзиш. Шарҳи мо аз бозии дастаи мунтахаби ҷавонони то 18 солаи Тоҷикистон дар даври дуюми рақобатҳои гурӯҳӣ мусобиқаи ҷоми Валентин Гранаткин аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия манзури шумо мегардад. Дастаи мунтахаби ҷавонони мо бо роҳбарии Виталий Левченко бозии дуюми худро дар гурӯҳи ай мусобиқот бо дастаи мунтахаби ҷавонони Булғория баргузор кард. Қабл аз бозии дастаҳо албатта тими ҷавонони мо муддати 20 дақиқа тамрин кард дар маҷмӯи варзиши Петербургский ва баъдан дастаҳо ба майдон баромаданд. ҳайти дастаи ҷавонони мо бо либосҳои сурх ва тими ҷавонони Булғория бо либосҳои сафед дар бозии имрӯза рақобат карданд. қабл аз бозии ин ду дастаҳо албатта суруди миллии ҳардуи кишвар садо дод ва сараввал суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. баъдан суруди миллии Булғория садо дод ва бояд гуфт ки дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо ҳайате ки қаблан дар муқобили дастаи Юнон ба майдон баромада буд, бо ҳамон ҳайат дар бозии дуюм низ вориди майдон шуд ва тағйирот дар ҳайати дастаи ҷавонони мо дар бозӣ дида нашуд. ва чун намешад ки ҳайати дастаҳоро бори дигар ба шумо муаррифӣ мекунем, дарвозабон ин Далияр Азизов аст, ҳимоятгарон аз маркази майдон Ваҳдат Ҳаннонов, ҳамчунин Ҳувайдо Малиев, аз канори майдон бозингарони хеле ҳам бо таҷриба Зиёвуддин Фузайлов ва ҳамчунин Ҳусен Нурматов. қисми аввали бозӣ барои футболбозони дастаи мо хеле ҳам бобарор буд ва пурра рафти бозӣ зери назорати футболбозони тоҷик сурат гирифт. Пайваста аз ду канори майдон ва ҳамчунин маркази хатти ниммуҳофиза футболбозони мо тавонистанд ҷониби дарвозаи ҳарифон ҳуҷумҳои пай дар пай созмон диҳанд, вале онҳо аз имкониятҳои голзанӣ истифода бурда натавонистанд. Бояд гуфт ки 25 дақиқаи нимаи аввали рақобат пурра бо бартарии футболбозони мо сурат гирифт ва аввалин зарбаи ҷаримавии ҷониби дарвозаи ҳарифон таъин карда шуд аз ҷониби довари вохӯрӣ. Бояд гуфт ки бозии имрӯзаро довар Смирнов Димитрий ҳакамӣ кард ва ин ҳолатро эҳсони панҷшанбе ҷониби дарвозаи ҳарифон зад, вале бенатиҷа. Ва бояд гуфт ки боз бо ҳамон як усули зарбазанӣ ки дар чемпионати Осиё эҳсони панҷшанбе аз он истифода карда буд, ин дафъа низ футболбозони тоҷик истифода карданд, вале бенатиҷа ба анҷом расид. баъдан боз зарбаи ҷаримавӣ дар иҷрои футболбозони мо сурат гирифт ки партофти Ҳусен Нурматов аз самти чапи майдон бенатиҷа анҷом ёфт ва боз Шеридин Бобоев аз марказ хеле ҳам моҳирона ҳарифонро гузашт ва зарба зад, вале зарбаи ҳамлагари дастаи мо на он қадар қавӣ буд. аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Булғория дар қисми аввал ба миён омад. ин албатта як тағйироти тактикӣ буд аз ҷониби сармураббии ин даста. футболбозони мо то рафт ҳуҷумҳои хешро идома медоданд ҷониби дарвозаи Булғория. Нуриддин Ҳамроқулов, Шеридин Бобоев ки ду ҳамлагари хати пеш буданд, бисёр ҳам имкониятҳои дастаи моро дар самти пеш бештар карданд ва зарбаи Умарҷон Шарипов ро дидем пас аз партофти хеле ҳам хуб аз самти чапи майдон ки аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. баъдан пас аз дақиқаи 25-уми рақобат футболбозони дастаи Булғория риштаи бозиро каме тағйир доданд ва ҷониби дарвозаи мо ҳуҷумҳои пай дар пай карданд. яке аз он ҳуҷумҳо бо гол анҷом ёфт дар дақиқаи 43-уми рақобат ки футболбози дастаи Булғория онро вориди дарвозаи мо кард. ин Крил Николов ба ҳисоб меравад. баъдан дар ҷаримгоҳи дастаи Булғория футболбозони ин даста қоидаи бозиро дар муқобили бозингарони мо вайрон карданд. имконияти хеле ҳам хуб барои капитани дастаи мо Кароматулло Саидов буд ва ин бозингар натавонист ки онро хуб истифода намояд. албатта қисми аввал бо натиҷаи 1-0 ба фоидаи Булғория ба анҷом расид ва дар қисми дуюм аллакай дар дақиқаи 46-ум Виталий Левченко, сармураббии дастаи ҷавонони мо, ду тағйиротро
ба бозӣ ворид кард. ҳусейн нурматов ҳимоятгари канорӣ ва ҳамчунин ҳамлагар Шеридин Бобоевро Левченко аз майдон гирифт ва ба ҷои ин бозингарон Манучер Сафаров таҳти рақами 5 дар хати ҳимоя ва ҳамчунин дар хати ҳамла Шаҳром Самиев таҳти рақами 15-ро ба майдон баровард. ин тағйиротҳо низ дар ҳайати дастаи Булғория низ ба чашм расиданд ва онҳо пайваста танҳо дар дақиқаҳои охири рақобат ҳуҷумҳои хешро идома доданд. партофти Манучер Сафаров аз самти чапи майдон бисёр як партофти хуб буд, вале он бенатиҷа ба анҷом расид. ҳарчанд имконияти хубро футболбозони тоҷик тавонистанд ҷониби дарвозаи Булғория созмондиянд. зарбаи Далер Ёдгоровро дидем ки инҷо ба бозингари дастаи Булғория бархӯрд, вагарна дар ин маврид футболбозони тоҷик имкон доштанд ки ҳисобро баробар кунанд. баъдан як зарбаи сахт аз ҷониби футболбозони дастаи Булғория аз зарбаи ҷаримавӣ зада шуд ки Далер Азизов дарвозабони мо онро моҳирона баргардонид. 45 дақиқаи нимаи дуюми рақобат агар гӯем бо бартарии футболбозони мо сурат гирифта бошад, хато нахоҳем кард. дастбарони Виталий Левченко пайваста аз ҳар канори майдон зарбаҳои ҷаримавӣ ва ҳамчунин ҳуҷумҳои пайдарпайи худро оғоз мекарданд, вале бенатиҷа ба анҷом расид. дар хати ҳимоя партофти хеле ҳам хуб дар иҷрои Ваҳдат Ҳанонов ба самти пеш буд, ҳамчунин Шаҳром Самиев ва боз футболбозони дигар. инҷо як партофти хеле ҳам мувофиқ ва дар ин фурсат Далер Ёдгоровро мебоист ин ҳолатро сарфи назар накунад ва ҳисобро баробар кунад, вале зарбаи задаи ниммуҳофизатгари мо хато рафт ва футболбозони тоҷик муваффақ нашуданд. ин як имконияте ки дар маркази майдон аз канори рост ба амал омад. футболбозони моро бозингарони Булғория аз пой зада афтониданд. баъдан нофаҳмиҳо миёни футболбозони даста сурат гирифт, вале довар онро рафт кард ва ҳамин сабаб шуд ки яке аз бозингарони дастаи мунтахаби ҷавонони Булғория ҳимоятгари даста таҳти рақами 3 Борислав Викандиновро довар корти сурх дод, аз майдон берун кард ва баъдан имконият барои мо хеле ҳам бештар гардид ва футболбозони тоҷик лаҳза ба лаҳза ҷониби дарвозаи Булғория ҳуҷумҳои пайдарпай созмон доданд. аз ҷумла дар хати ниммуҳофиза Каломатулло Саидов, Эҳсони Паншанбе хеле ҳам фаъол буданд ки пайваста ба футболбозони хати пеш партофтҳои хуб созмон медоданд, вале бенатиҷа. дар хати ҳамла низ Нуриддин Ҳамроқулов ҳамлагари дастаи ҷавонони мо хеле ҳам фаъол буд ва инҷо як зарбаи ҷаримавиро дар иҷрои футболбозони мо хоҳем дид ки инро ниммуҳофизатгари даста Эҳсони Паншанбе зад, вале зарбаш хато рафт. баъдан боз имкон буд барои футболбозони мо, вале дар хати ҳимоя каме иштибоҳ шуд ки футболбозони Булғория аз он истифода карданд ва қариб буд ки ҳисоб 2-0 ба фоидаи ҳарифон гардад ва туби задаи ҳамлагари дастаи Булғория аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. имконияти футболбозони тоҷик боз ҳам идома ёфт ва ин дафъа низ бисёр фурсати муносибро ҳамлагари дастаи ҷавонон Нуриддин Ҳамроқулов сарфи назар кард. партофти Манучер Сафаров ба ҷаримагоҳи дастаи Булғория ин ҳам бенатиҷа, ҳарчанд талоши бозингарони мо хеле ҳам бештар гардида буд. бояд гуфт ки қабл аз бозии дастаҳои ҷавонони Тоҷикистон ва Булғория вохӯрии миёни дастаҳои ҷавонони Эстония ва Юнон сурат гирифт ки футболбозони Юнон бо ҳисоби калони 4-0 Эстонияро ба бохт рӯбарӯ карданд. қисми дуюми рақобат гуфтем пурра бо бартарии футболбозони мо сурат гирифт ва боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ аз маркази майдон капитани даста Каломатулло Саидов ин зарбаро ҷониби дарвозаи ҳарифон бо бозигузорӣ тавассути Ваҳдат Ҳанонов оғоз кард ва зарбаи задаи Ваҳдат Ҳанонов аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. аз масофаи дур футболбозони тоҷик бештар зарба заданд дар қисми дуюми рақобат, вале он ҳам бенатиҷа ҷамъбаст гардид. ин як имконияти хеле ҳам хуб Эҳсони Паншанбе партофти хеле ҳам мувофиқро анҷом дод ва инҷо боз имконият буд барои футболбозони мо ки муваффақ шаванд, вале дар ҳуҷуми охир онҳо натавонистанд ки инҷо ҳуҷуми хешро то анҷом идома диҳанд. Умарҷон Шарипов дар самти пеш дар ҷаримгоҳи дастаи Булғория аз пой афтид, вале довар ин ҳолатро нодида гирифт ва ба
бозингари мо корти зард нишон дод. Инҷо бояд як имконияти хеле ҳам хуб барои футболбозони мо ба миён омад. Партофти Далер Ёдгоров ба Нуриддин Ҳамроқулов. Нуриддин худ ба самти пеш ҳаракат кард, ҳарчанд Шаҳром Самиев ва боз ҳамчунин нафари дигар дар ҷаримагоҳ буданд. Инҷо Эҳсони Панҷшанбе, вале Нуриддин қарор кард ки худ зарба занад, вале зарбааш хато рафт. Боз аз маркази майдон футболбозони мо ҷониби дарвозаи ҳариф ҳуҷум намуданд. Ин дафъа Зиёвуддин Фузайлов ки дар самти рост хеле ҳам талоши бештар дошт, имконияти хеле ҳам хубро фароҳам овард ва зарбаи задаи Эҳсони Панҷшанбе ба бозингарони Булғория бархӯрд. То рафт ҳуҷумҳои бозингарони тоҷик ҷониби дарвозаи ҳарифон бештар мешуд, вале онҳо аз имкониятҳои хуби голзанӣ истифода карда наметавонистанд. Боз як имконияти хеле ҳам хубро Ваҳдат Ҳамнонов ба миён омард ва инҷо зарбаи хеле ҳам қавӣ дар иҷрои капитани даста Кароматулло Саидов буд ки дарвозабони дастаи ҷавонони Булғория Иван Дечевский онро баргардонид. Лаҳзаҳои охир ва фурсатҳои хеле ҳам муносиб буд. Зарба аз масофаи дур дар иҷрои Зиёвуддин Фузайлов ҳимоятгари мо, вале онро боз дарвозабон баргардонид. Партофти Эҳсони Панҷшанбе ба ҷаримагоҳ имконият буд ки онҷо 4 бозингари мо аз ин фурсат истифода кунанд, вале муваффақ нагардиданд. ҳимоятгарони дастаи ҷавонони кишвар низ дар фурсатҳои охир ворди ҷаримагоҳи ҳарифон шуданд, вале натавонистанд ки ба дастаи мо кӯмак кунанд. Ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Булғория ба анҷом расид. Ин бозии дуюм барои дастаи мо буд ки бо бохт онро анҷом доданд. Ва албатта акнун рақобат дар гурӯҳи А хеле ҳам пуршиддат хоҳад шуд дар даври сеюми рақобатҳо ки онҷо мо бо Эстония рақобат мекунем. Виталий Левченко на он қадар рӯҳияи хуб дошт дар нишасти хабарӣ ки намояндагони васоити ахбори умма онҷо ширкат карданд ва албатта сармураббии дастаи ҷавонони кишвар ба суолҳои онҳо посух дод. Виталий Левченко иброз кард ки албатта ин бозии дуюми мо буд ва албатта футболбозон дар ҳолати начандон хуб қарор доштанд пас аз бозии аввал ки бо як ҳиссиёти хеле ҳам хуб онро пасисар карда будем бо Юнон ва албатта пас аз барқароршавӣ мо натавонистем дар ин рақобат бозии хуб нишон диҳем, ҳарчанд ҳуҷумҳои пайдарпай ҷониби дастаи мо буд, вале онҳо яъне футболбозон аз уҳдаи задани гол баромада натавонистанд. Ва дар мавриди он ки чаро Виталий Левченко бештар ба Нуриддин Ҳамроқулов ва Шериддин Бобоев дар қисми аввал ишора мекард то бозиро ба даст гиранд. Виталий Левченко иброз кард ки ба ҳама бозингарон таваҷҷӯҳ карда мешавад то онҳо дар майдон хуб ҳунарнамоӣ кунанд ва аз фурсатҳои муносиб хуб истифода баранд. Албатта Виталий Левченко иброз кард ки он иштибоҳое ки шуданд дар дақиқаи 43 билохира бо гол анҷом ёфтанд ки фикр мекунам ин як иштибоҳи бозингарон дар бозии муқобили Булғория ба ҳисоб меравад. Ва ҳамчунин Виталий Левченко дар мавриди бозӣ ва тактикаи дастаи ҷавонони мо низ ибрози андеша кард. Сармураббии дастаи ҷавонони Булғория Викторио Павлов иброз кард ки албатта имрӯз дастаи ҷавонони Тоҷикистонро ман яке аз тимҳои хеле ҳам қавӣ мебинам дар ин мусобиқот. Дар бозии муқобили Тоҷикистон фикр мекунам мо бозии хуб ҳам нишон додем ва тавонистем ки муваффақ шавем ва фикр мекунам бозӣ бо бартарии ҳарду ҷониб сурат гирифтанд. Дар нишасти матбуотӣ низ ҳарду сармураббӣ ба саволҳо ҷавоб доданд. Дӯстони азиз, ин буд шарҳу тавзеҳи мо аз бозии дастаи ҷавонони Тоҷикистон. Бо шумо будам Бобо Холмуродзода. Фирӯзу сарбаланд бошед.